салом дӯстон, канали Дом Тиҷей ба шумо хушомадед мегӯяд. Ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Инчунин ду хонага дар назди казинои Саидшоҳ ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, ду хонага дар шаҳри Бухтар яъне Қурғонтепа, як хонага дар шаҳри Турсунзода яъне Регар, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод ва ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи Гипразем. хонаҳои фурӯшии гуфтагимон дар ҳамин рӯза навормон ҳамашон ҳастанд бо рақамҳои соҳибошон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстон, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир аст дӯстони азиз. ду хонага бо масоати 38 метри квадратӣ дар чорум ошчонаи бинои советӣ. худи бино дӯстони азиз аз 4 ошчона иборат мебошад. соҳиби хона менависад ки таъмираш замонавӣ, маълумоти бештар тариқи занги телефонӣ. суроғаи хона назди казинои Саидшоҳ дӯстони азиз. нархаш бошад 440 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, боз такрор мекунем. ду хонага 38 метри квадратӣ дар чорум ошчонаи бинои советӣ дар казинои Саидшоҳ. дуюм хонаи фурӯшии имрӯза навормон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар мебошад, яъне Қурғонтепа. ду хонагаи калон масоҳаташ 62 метри квадратӣ мебошад. дар даҳум ошчона ҷойгир аст дӯстони азиз. дар наздикии бозор хона тарафи роҳи асосиро нигоҳ мекунад. дом бучидагӣ иҷозати таъмир ҳаст, метавонед таъмирро сразу сар кунед, менависад соҳиби хона. нархи хона бошад 360 000 сомонӣ. бисёр арзон намешавад, камтарак муомилат дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. чун ҳар вақта WhatsApp доранд, аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. хона шкатур монтаж кардагӣ тайёр, метавонед ба ҳазур харидорӣ карда сразу таъмири хона сар кунед ва зиндагӣ кунед дӯстони азиз, чунки ҳамсояҳо аллакай ремонта буд кардагианд. марҳамат дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки дар наздикии хона бозори фаровон, донишгоҳ, маркази саломатӣ, коллеҷи давлатӣ, боғчаи кӯдакона, хулас ба ҳама самтҳо бе сарфи роҳгиро метавонед ба ҳазур равед дӯстони азиз. дом дорои охрана, таваққуфгоҳ, Wi-Fi ва дута лифти замонавӣ мебошад. ҳангоми набудани барқ лифтҳо ба генератор кор мекунанд. срочно пул дар корай, камтарак чихеле гуфтем муомилат дорад, бисёр арзон намешавад. марҳамат дӯстони азиз. сеюм хонаи фурӯшӣ имрӯза навормон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода мебошад. номи пештараш Регар дар якум микрорайон ҷойгир аст. ҳафтум ошчона, як хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ. масоҳати хона хуб аст дӯстони азиз. барои ҳамин агар хоҳиш дошта бошед, метавонед ба ду хонага ҳам табдил диҳед, чунки хона оли таъмир надорад, коробка аст, лекин шкатур ва монтаж кардагӣ. нархаш арзон аст, 160 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. як хонага 50 метри квадратӣ дар ҳафтум ошчонаи бинои новостройкаи шаҳри Турсунзода, якум микрорайон, 160 000 сомонӣ. марҳамат. чорум хонаи фурӯшӣ. ин хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод мебошад. деҳаи дашти Марзо. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дорад. ванна, кухня ҳамаш тайёр. медарои зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш
фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар суратҳо мебинед ҳамааш меистад. Дӯстони азиз, хая бе ғарзи курпачаву посудаву либосҳо дигар ҳама чизҳои хона меистад. Дӯстони азиз, таъмир дорад, мехаред, медурину, зиндагӣ мекунед. ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% мебошад. қоидавӣ ҳама ҳуҷҷатҳо ҳаст. нархаш бошад 265 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷе чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дашти Марзо, 265 000 сомонӣ. марҳамат. ва панҷум хонаи фурӯши имрӯзанавор монд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Пахтакор мебошад. дӯстони азиз, минтақаи Гипразем аст. наздикии заправкаи Тоҷирон, яъне ҷои каничкаи маршруткаву автобусҳо наздикии байни Гарадок. ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 3 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. дӯстони азиз, бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ҳоҷатхона бо таҳоратхона кардагианд. дӯстони азиз, ки дар ин суратҳо нез нав кардан ҳоҷатхона бо таҳоратхоная кардагианд, ҳавлида об баровардагианд. нархи ҳавлӣ бошад $70,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагием. аз раи калон сар карда то даруни хонаҳоя ҳамашро нишон додагием. барои ҳамин кадомида ки маъқул шуд дароин тамошо кунед. фикр мекунем варианти хуб аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш дорем. баъди ҳамин навормон, баъди навори хонаҳои фурӯшӣ дар каналмон як навори кӯтоҳ мебарояд бо монтажи нав. як каме монтажмона хубтар кардем, гуфти урусо динамичнитар кардем, ҷолибтар кардем, босифаттар кардем. дӯстони азиз, ҳархела эффектҳо, звуковой эффекту ғайра бо ғайра. хулас хело ҳам кӯшиш кардем то ки монтажи наворҳомон боз ҳам хубтар шаваду шумоам вақте ки наворҳои моя тамошо мекунед бисёртар ҳаловат баред. дӯстони азиз, барои ҳамин хоҳиш мекунем ҳатман баъди ҳамин навормон интизор шавед. як чанд соат пас мебарояд, даромада тамошо кунед. номи навор бошад квартираи фурӯшӣ дар доми Бахтзеҳ, кӯчаи Айнӣ, байни Садбарг ва гардиши фурудгоҳ. дар бинои зебо, бо таъмири зебо, бо таъмири беҳтарин таъмин аст ҳамин хона. аз шумо хоҳиш мекунем то ки монтажмона баҳогузорӣ кунед. дар комментария нависем ки мақбул шуд ё ин ки не, барои ин ки бениҳоят бисёр меҳнат кардем ва хело ҳам монтажи навори нав аз дигар монтажҳомон фарқ мекунад. барои ҳамин ҳатман ба каналмон обуна шавед, зарбулачаро пахш кунед ва интизор бошед. ҳамин наворе ки биромад дароин тамошо кунед ва баҳогузорӣ кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. ҳазор раҳмат ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.